Tojikiston dovtalabon куҷо шуданд? Каримов 2-0 аз он уз баста шуд. Туркманистон аймо баста шуд. дар Тоҷикистон нақшаи қабули довталабон ба донишгоҳҳои олӣ дар соли 2023 ҳамагӣ 53% иҷро шудааст, гуфт раиси маркази миллии тестӣ Сабзаалӣ Ҷаъфарзода рӯзи 3 август дар нишасти матбуотӣ. ба гуфтаи ӯ дар соли таҳсили ҷорӣ ҳамагӣ 59 000 довталаб тавассути маркази миллии тестӣ дар донишгоҳҳои кишвар ба таҳсил фаро гирифта шуданд, ҳарчанд дар ибтидо қабули 110 940 довталаб пешбинӣ шуда буд. иҷрои шипасти нақшаи қабул ба чанд омил аз ҷумла коҳиши шумораи хатмкунандагони мактабҳои миёна ва ба афзоиши нақшаи қабул вобаста мебошад, гуфт раиси маркази миллии тестӣ. аммо намояндагони бархе аз созмонҳои ҷамъиятӣ ба хусус дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ сабаби ба таври ҷиддӣ коҳиш ёфтани таваҷҷӯҳи ҷавонон ба таҳсилоти олиро ба қабули қонуни нав дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ рабт медиҳанд. дар Тоҷикистон образование ганда ҳасту, баъд армия мегиранд. тибқи қонуни нав донишҷӯёне ки дар кафедраи ҳарбӣ таҳсил мекунанд бояд 1 сол хизмати ҳарбӣ гузаранд ва донишҷӯёни магистратура ва докторантура дигар ҳаққи ба таъхир гузоштани хизмати ҳарбиро надоранд. донишгоҳи политехникӣ, донишгоҳи аграрӣ умуман дар як ҳолати буҳронӣ қарор дорад. соли гузашта дар он қариб ки ягон нафар хеле кам дар онҷо довталабон ҳуҷҷат супорида. нозирон инчунин қайд мекунанд ки воқеан таваҷҷӯҳи ҷавонон ба таҳсил дар донишгоҳҳои кишвар асосан ба он далел зоҳир мешуд ки тавассути мактабҳои олӣ имконияти ба таъхир гузоштани хизмати ҳарбӣ вуҷуд дошт ва дар баъзе донишгоҳҳои дорои кафедраҳои ҳарбӣ ҳатто пас аз хатми он метавон соҳиби билети ҳарбӣ ва рутбаи афсарӣ дар захира гардид. алҳол таҳсилоти ҷавонон дар донишгоҳҳои олӣ маънии худро гум кардааст, зеро дурнамоии зиндагӣ ва имконияти идома додани кор дар кишвар дида намешавад ва ҷавонон ояндаи худро бо Тоҷикистон вобаста намекунанд. қисми зиёд мегиранд, аммо диплома ҷои кор намеёбанд, Россия мераванд. яъне ки донишгоҳҳои Тоҷикистон ҳозир барои Россия муҳоҷир тайёр карда истодааст. ин як. дуюм, вақте ки он бача медонад ки ҷои кор намеёбад, чӣ зарурият аст рафта унҷо дохил шуд? мубашшир аҳмад, муассиси сомонаи исломии аз он уз дар бораи қатъи фаъолияти сомонаи мазкур хабар дод. аз он уз ҳама лоиҳаҳоро қатъ кардааст. сабабҳо дар сурати зарурат дертар эълон карда мешаванд, навишт ӯ рӯзи 5 август дар саҳифаи фейсбуки худ. расонаи аз он тамоми лоиҳаҳо аз ҷумла сомонаи интернетии аз он уз, онлайн радиои аз он FM ва онлайн телевизиони аз он TVро мутаваққиф кардааст. doimo biz shu davlatimizni barqarorligi, ravnaqi, taraqqiyoti uchun birgalikda harakat qilishga doimo tayyormiz. аз он уз дар O'zbekiston моҳи августи соли 2017 ба кор шурӯъ карда буд. ҳадафҳои нашрияи интернетӣ қонеъ гардонидани ниёзҳои иттилоотии аҳолӣ, саҳм гузоштан ба тағйирот дар соҳаи дин ва маориф, таҳлили рӯйдодҳои дохиливу хориҷи кишвар мебошад, гуфта шудааст дар сомона. diniy ta'limotlarni bilishlikka ehtiyoj juda kuchli bo'lganligi uchun diniy ma'rifatni tarqatishni, diniy jaholatga barham berishga o'z hissamizni qo'shishlikni maqsad qilganmiz. дар навбати худ ҳодисаи мазкур дар кишвар аз ҷумла дар миёни рӯзноманигорони мустақил, фаъолон ва блогнависон вокуниши шадидро ба бор овард. баъзе блогер журналистон боздошт шуданд, ҳазорон диндорон ҷарима ва ё зиндонӣ шуданд. аз он баста шуд. акнун O'zbekiston рушд мекунад. ура! бо киноя изҳор намуд рӯзноманигор Санҷар Саид. 27 yillik qora siyosat bugun hech o'zgarmadi, ya'ni xuddi shunday qanday bo'lsa shunday davom etyapti. блогнавис Аслиддин Камол бар ин ақида аст ки ба истилоҳ айби аз он уз дар он аст ки ин сомона фурӯхташавии сутуни панҷум аз ҷониби O'zbekiston ба Кремлро фош кардааст. сиёсатшинос Камолиддин Рабимов бар ин назар аст ки сомонаи аз он уз ба далели мавқеи сиёсии дохилии ҳукумат ки ба муқобили таҳкими заминаи динӣ нигаронида шуда буд, баста шудааст. агар таваҷҷӯҳ карда бошед, солҳои охир дар O'zbekiston қариб ки тамоми платформаҳои динӣ баста шуданд. озодии виҷдон ва динро нодуруст фаҳмиданд ва талқин намуданд.
азбаски эҳтиёҷоти динии ҷомеат дар дохили кишвар қонеъ карда нашуд, ин ташнагӣ ба як сӯи дигар равона гардид, навиштааст ӯ. 24 fevral kuni qamoqqa olingan, unga qo'yilgan ayb taqiqlangan deb aytilgan nashidni 10 nafar sinfdoshlar bor guruhga shu nashid havolasini, linkini tashlagani uchun коршиносон аз он изҳори нигаронӣ карда буданд ки вазъи ислом дар Ӯзбекистон ба замони президенти собиқ Каримов бармегардад. дар моҳи июн маҷаллаи The Diplomat мақолаи таҳти унвони давраи Каримов 2.0 барои мусулмонони Ӯзбекистон нашр кардааст. дар Ӯзбекистони нави Мирзиёев озодии дин ҳамчунон дар даврони Каримови пешин дар зери зулм боқӣ мемонад. ҳарчанд Мирзиёев дар солҳои аввали қудраташ маҳбусони динӣ ва сиёсиро озод карда буд, ин камераҳои холӣ бори дигар бо маҳбусони нав пур шуда истодааст. мардони ришдор дар кӯчаҳо боздошт ва маҷбур мешаванд ки ришашонро битарошанд. занонро барои пӯшидани ҳиҷоб таъқиб мекунанд. нашрияҳои динӣ таҳти назорат қарор доранд. дар муқоиса бисёре аз гурӯҳҳо ё маводҳое ки дар Ӯзбекистон мамнӯъ шуданд, дар Қирғизистон ғайриқонунӣ нестанд, аммо Қирғизистон ба хилофат табдил наёфтааст. мақомоти Тошканд ҳама гуна зуҳуроти исломиро ки аз ҷониби давлат пазируфта нашудааст, яъне таҳти назорат аст, бар худ ҳамчун душмани сиёсӣ медонад. бо вуҷуди ин вазъият метавонад боз ҳам бадтар шавад. рӯзи 9 июл дар Ӯзбекистон интихоботи пеш аз муҳлати раёсати ҷумҳурӣ баргузор мешавад ки дар он Мирзиёев пирӯз хоҳад шуд. пас аз интихобот режими ӯ чизеро аз даст нахоҳад дод ва таъқиб алайҳи мунаққидони режим, рӯзноманигорон, фаъолон ва инчунин ҷомеаи диндорон боз ҳам шадидтар хоҳад шуд, менависад маҷалла. Bu shu jarayondan tushkunlikka tushmadim. Hozir o'ylab, bitta Abduqodirni qolmagan bo'lsa nohaq, uni orqasiga yuzlab, minglab Abduqodir turibdi. Shaxsan men o'zimni Qashqadaryo Abduqodir deb e'lon qilaman bugundan e'tiboran. сокинони Туркманистон имкони истифода аз охирин замимаи паёмнависии мобилии Aymo ки дар ин кишвар кор мекард, аз даст доданд. Aymo дигар кор намекунад ва тамоми замимаҳои дигар муддати тӯлонӣ баста шуданд. ҳатто телевизионҳои хориҷӣ аз интернет нопадид мешаванд. тақрибан як ҳафта мешавад ки мо барномаи хабарии Евроньюсро тамошо карда наметавонем, гуфт як сокини Ишқобод рӯзи 3 август ба Озодӣ. истифодабарандагон пайваста ба Туркмен Телеком муроҷиат мекунанд, аммо сифати алоқа беҳтар намешавад. бархе аз одамон тарофаҳои хидматрасонии гаронтар мехаранд ва маблағи зиёд мепардозанд, аммо ин ҳам кӯмак намекунад. хидматҳои гаронарзиш хусусияти афзоиши суръати интернетро надорад, менависад Азатлик. Чем сложнее дела в экономике, тем жестче становится репрессия, очевидно. ёдрас мекунем ки дар феҳристи ҷаҳонии суръати интернет 2023 ки аз ҷониби ширкати бритониёии Cable.co UK таҳия шудааст, Туркманистон бо суръати 4.4 мегабит сония дар миёни 220 кишвари ҷаҳон ҷойи 206-умро ишғол кардааст. қобили зикр аст ки месенҷерҳои фаврии WhatsApp ва Viber дар ин кишвар кайҳо боз дастрас нестанд. шабакаҳои иҷтимоӣ ва хидматрасониҳои видеои Facebook, Twitter ва YouTube баста шуданд. манбаъҳои интернетии бузургтарин нашрияҳо ва расонаҳои хориҷӣ ки дар бораи Туркманистон менависанд, низ дар дохили кишвар бидуни VPN кушода намешаванд. илова бар ин аз шаҳрвандон талаб мекунанд ки қабл аз насб кардани интернети хонагӣ бо Қуръон савганд бихӯранд ки аз хидматҳои VPN истифода нахоҳанд кард. За сотрудничество с независимыми изданиями человек может получить реальный срок. Ну, там, естественно, по надуманным обвинениям. қаблан созмони мустақили хабарии Turkmen News хабар дода буд ки то тирамоҳи соли 2022 дар Туркманистон ҳудуди 2.5 миллиард IP суроға дастрас нест ва дар 6 моҳ ҳудуди 0.5 миллиард суроғаи дигар маслуд шудааст. ҳамагӣ дар ҷаҳон тақрибан 4 миллиард IP суроға мавҷуд аст. ҳамин тариқ айни замон дар Туркманистон аз 4-3 ҳиссаи тамоми интернети ҷаҳонӣ маслуд мебошад. Интернета фактически, практически в стране уже не осталось. Люди, я не знаю, каким чудом выходят, все равно находят какие-то все еще не убитые VPN-сервисы, кусочками, отрывками посылают информацию.